агенти мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 8 январи соли 2023 аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва дар пай тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои муайятан баррасӣ кардан ба додгоҳ супурда шудани парвандаи Алиев Али Ашурович, раиси макнун собиқи корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Истарафшан хабар дод. маркази матбуоти агентӣ дар шаҳри ин парванда гуфт Алиев Али зимни фаъолияти корияш бо роҳи фиреб ва суистифодаи боварӣ аз шаҳрванд барои ҳамчун намояндаи фармоишгар қабул намудани корҳои насбкунии обченкунакҳо ва таҷҳизоти пайвасткунӣ дар шаҳри Истарафшан маблағи $14,000 амрикоӣ гирифта боз овардани $50,000 сомонии дигарро талаб кардааст. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ Алиев баъди аз шаҳрванд гирифтани маблағи $50,000 сомонӣ дар отоқи корияш дастгир карда шуд. маблағи мазкур ҳамчун далели чаӣ ёфт ва гирифта шуд. аммо бо ин ки сухан дар бораи гирифтани пора аз ҷониби шахси мансабдор меравад, парвандаи Али Алиевро бар асоси моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи махсусан бузург ҷамъу баст карданд. ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 8 то 12 сол, бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муддати то 5 сол ё бидуни онро пешбинӣ мекунад. вақтҳои охир дар Тоҷикистон мавридҳои ҳамчун қаллобӣ, ҷамъу баст кардани парвандаҳои порагирии мансабдорон хеле зиёд мушоҳида мешавад. дар аксари мавридҳо дар додгоҳ ин мансабдорони порахӯр бо пардохти ягон ҷаримаи рамзӣ аз ҷавобгарӣ халос мешаванд.